Чӣ хел бо пули кам, яъне тақрибан аз 5 ё 10 ҳазор рубл бизнес кунем? Масалан, ин кроссовкиҳо 650, 750, ҳамин тавр меистад, ки як коробкаш 8 дона дорад, ки дар 5 ё 6 ҳазор рубл як коробкаро метавонед гиред. Ва шумо метавонед дар Авито, дар Телеграм, дар Инстаграм, дар Ватсапи худ монда, як баробар дар болояш ё дар гирду атроф фурӯшед. Ин кроссовкиҳои арзонро танҳо аз Телеграм канали мо, яъне «Планета обуви» дар Телеграм мезанед ё ин ки ссылкаш дар шапкаи профил дароед, он ҷо бинед, ки дигар бачаҳо низ ҳамин тавр гирифта аз мо дар гирду атрофи худ ва дигар социальный сетьҳо бизнес карда истодаанд. Ин кроссовкаи заказ кардагии мо интернет-магазини акаи Мубориз Аҳадов. Качество беҳтарин качество, нархо нархҳои Хитои да арзон меғалта бисёриёш. Мақсад, барои бародарое, ки мехоҳанд дар стройка, дар кори сиёҳ кор мекунанд, коршон вазине, коршон норозианд ё мехоҳанд, мақсад, бизнесҳои худшонро сар кунанд, метавонед заказ кунед.